бахшидан ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав маҷлиси тантанавӣ доир гардид. нахуст раиси ноҳияи шаҳри нав ҳозиринро бо ин санаи бузург табрик намуда қайд намуд, ки имрӯз мардуми шарафманди кишвар дар баробари афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ солгарди навбатии рӯзи таъсисёбии артиши миллии кишвари соҳибистиқлоли худро дар фазои орому осоишта ва дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ифтихор аз соҳибихтиёриву соҳибдавлатӣ таҷлил менамоянд. қувваҳои мусаллаҳ яке аз рукнҳои воқеан бунёдӣ ва муҳимтарини давлат ва сипари боэътимоди ватанамон мебошад, ки ҳанӯз дар оғози ба истиқлол расидани кишвари азизамон таъсис гардида роҳи хеле мушкилу сангини таърихиро тай карданд ва ҳоло қодиранд амнияти давлату миллат ба ҳифзи марзу буми кишвару пурра таъмин намоянд. аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳрнав ба собиқадорон, ба кормандони комиссарияти ҳарбӣ ва ба сарбозону афсарони қисмҳои низомии дар ноҳияи шаҳрнав ҷойгир буда баҳри хизматҳои шӯронашон бо сипоснома, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардониданд. дар чорабини барномаи театрикунашдаи шӯъбаи фарҳанги ноҳияи шаҳрнав, ки аз шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои тамошобоб иборат буд, писанди ҳамагон гашт. инчунин дар чорабини мутрибону саронагон бо пешниҳоди таронаҳои ватандӯстона, ки инсонро ба ҳифзу посдоштани неъмати бебаҳои замони соҳибистиқлолии кишвар талқин менамояд, хотири ҳозиринро шод гардониданд.